муҳаққиқони дидбони ҳуқуқи башар октябр ва ноябри соли гузашта бо вазъи сокинони осебдида дар муноқишаи Қирғизистону Тоҷикистон ошно шуданд. Бо 86 нафар суҳбат карданд. боқимондаҳои силоҳҳо 12 видео аксҳои маҳвораиро таҳқиқ намуда бар пояи онҳо модели 3D ҳамлаҳоро сохтанд. натиҷа гузориши 86 саҳифаие шуд, ки ҳодисаҳоро бозгӯ мекунад. дидбони ҳуқуқи башар мегӯяд ҳадаф омӯзиши ҳолатҳои нақзи қонунҳои байналмилалӣ ва қонунҳои ҷанг буд. созмон гуфтааст, дар бораи ин ки низоро кадом тараф шурӯъ кардааст мавқеӣ надорад. мардуми осоиштае ки дар минтақаҳои баҳсии ноҳияҳои Қирғизистон ва Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ба сабаби рафтори бераҳмонӣ ҳам нирӯҳои қирғизистонӣ ва ҳам тоҷикистонӣ дар муноқишаи сентябри соли гузашта баҳои баланде пардохт карданд. оилаҳои қурбониҳо ба адолат ва пардохти ҷуброни хисорот ҳақ доранд то роҳи ҳалли муҳтарамонаи баҳс ҳамвор шавад. вазъи печида дар ноҳияҳои назди марзии Қирғизистону Тоҷикистон 14 сентябри соли 2022 ба муноқиша печид. муҳаққиқон мегӯянд задухӯрдҳои сахттарин рӯзи сеюм рух дод. дидбони ҳуқуқи башар гуфтааст, ки рӯзи 16 сентябр нерӯҳои Қирғизистон ба майдони марказии шаҳраки Овчиқалъача, ки дар наздикии он нерӯҳои Тоҷикистон қарор доштанд, бомба партофтанд. дар натиҷа камаш 10 нафар кушта ва 13 кас маҷрӯҳ шуд. аксарият мардоне буданд, ки баъди намози ҷаноза дар канори масҷид меистоданд. худи ҳамон рӯз низомиёни тоҷикистонӣ дар чанд роҳ ба мошинҳои сокинони Қирғизистон ҳамла карданд, ки мехостанд ба ҷои амн бираванд. 2 мулки куштаву 4 нафари дигар маҷрӯҳ шуд. зани 63 солае ки ҳамсару писараш маҷрӯҳ шуданд нақл кард, ки баъди оташи сарбозони тоҷикистонӣ оилаш аз дохили мошин хазида берун шуд, то ки агар мошинро тарконданд онҳо нобуд нашаванд. این oila چند ساعت در روی زمین بی حرکت دراز کشیده است و وقتی جنبیدن سربازان تاجیکستانی دوباره آتش کشیدند. дар гузориш ҳодисаи дигари истифодаи номутаносиби нерӯ аз ҷониби низомиён ёд шудааст. 16 сентябр 2 мошин бо рамзи аёни ёрии таъҷилӣ ва як мошини хусусӣ дар пули назди сарҳади Чорбоғ мавриди оташ қарор гирифт. 10 мулкӣ аз ҷумла 4 кӯдак ва 2 маъмури тиббӣ кушта шуданд. эҳтимолан ҳамла аз ҷониби низомиёни қирғиз буд, чун модели 3D нишон додааст, ки ҳамла аз манотиқи таҳти назорати онҳо сурат гирифтааст. تحقیق حرکت ماشین‌ها جای آنها و خسارات رسیده از روی 3D مدل نشان می‌دهد که ماشین‌ها از دهه قرقیزستانی داستوک که در فاصله 110 متر جایگیر بوده است مورد هدف قرار داده شدند. дидбони ҳуқуқи башар маълум кардааст, ки давоми ҳамон рӯз нерӯҳои тоҷикистонӣ сарбозони қирғизистониро қафо зада дар деҳаҳои қирғизистонии сарҳадӣ мавқеъ гирифтанд. дар ин гузориш омадааст, ки дар ҷараёни муҳосираи кӯтоҳмуддати он рӯза 6 нафар кушта шуд. аз инҳо 3 нафар ҳангоми фирор аз макони ҷанг ва 2 нафар эҳтимолан қурбонии куштори бидуни додгоҳӣ шуданд. дар гузориш омадааст, ки афроди либоси мулкӣ ба бар, ки тоҷикӣ гап мезаданд, зери назорати нерӯҳои тоҷик моликияти хусусиро ғорат мекарданд. ҳамчунин даҳҳо манзил, муассисаҳое мисли кӯдакистон, мактабҳо, бунгоҳҳои тиббию маъмури оташ зада шуданд ва зоҳиран ҳадаф пок кардани минтақа аз сокинон будааст. дар маҷмӯъ дидбони ҳуқуқи башар марги 37 ва ҷароҳати 36 сокини мулкиро сабт кардааст. расонаҳо дар бораи 51 кушта ва 121 маҷрӯҳ хабар доданд. созмон мегӯяд, қонунҳои башарии байналмилалӣ ҳамла ба сокинони осоиштаро манъ мекунад. ҷонибҳои даргир бояд ҳама тадбирҳоро биандешанд, ки сокинон осеб набинанд. дидбони ҳуқуқи башар аз ҳукуматҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон тақозо кардааст, ки қонуншиканиҳои эҳтимолиро таҳқиқ карда гунаҳгоронро ба ҷавобгарӣ кашанд. созмон гуфтааст, нерӯҳои мусаллаҳи ҳарду кишвар ҳуқуқи башарии байналмилалиро омӯзанд ва дар ҷараёни низоҳо онҳоро риоя кунанд. дидбони ҳуқуқи башар навиштааст ба ҳукуматҳои Қирғизистон ва Тоҷикистон чанд савол фиристод. Қирғизистон дар бораи ҳамла ба шаҳрвандонаш маълумот дода, дар бораи ҳамлаҳои нерӯҳои кишвар чизе нанавиштааст. ҳукумати Тоҷикистон саволҳои созмони байналмилалиро беҷавоб гузоштааст.